дар трезои пластикӣ квадратчон анаи арехви свет ҳаста 4 камерага дора. Кафолати дар трезои пластикӣ мо 15 сола. 15 сол ба тамоми ҳами зард шидан, ханс шидан, ба тамоми чизош ҳами ҷавобгарем. Анаи тёпли алюминай барои магазинҳо, барои ҳами ҷои калон мезанад. Фурнитураи турецкиян даронош мақсади хеле оҳанӣ. Бори новинка ҳай. Анаиш 0.1 дора профилаш. Ина хуби мекунӣ, ина ледни режим, зимни режим. Треза даронош ана вакуум меояд. Ана ба ҳам дору дора барои даронаш арақ накардан. Профилои вая алюмин, холодни алюмин. Ина бародаро подоконнико ҳаст. Подоконники тамоми размерш ҳаст. Ай 15 сар мешавад то 55. Адресо ана мясо комбинат ҳай. Ай пеш автосалони Равон бари мактаби 18 меша. Салом алейкум бародаро. Ина дар трезои пластикӣ арзон дар шаҳри Душанбе. Ана квадрати арехви светаш ана квадраташ 650 сомон 4 камерага. Дарани профилаш 0809. Ана бо ини сафедаш 550 сомон квадратша 0809 профили даранша 4 камерага дора. 3 камерагаш ҳам ҳастай. Ана ина бо инишам арехай. Ин Лега, фирмаи Лега ҳай. Ин ҳам 4 камерага дора. Ана 0809 650 сомон ба доставка установка дарони Душанбе. Ана и дарай, профилои дарай. Ана ям 4 камера дора. Даронаш 0809 профилай. Ана иш 890 сомон ба доставка установка дарони Душанбе. Ба тамоми шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон доставка установка ҳаст. Ана и тёпли алюминай барои магазинҳо, барои ҳами ҷои калон мезанад. Квадраташ 1300 сомонай. Ана иш пластикиай, антрацит. Ям 4 камера дора. Даронаш 0809 профилай 650 сомон ба доставка установка. Ана и тёплиай 4 камера дора. Ишам профили 0809 дора. Ана ишам 650 сомонай. Ана и бори новинка ҳай. Ана иш 0.1 дора профилаш. Ана и ғавса иш барои дар мезанам, барои треза фарқ надорад. Двойной уплотнитель дора и. Иш 890 сомон трезаи вайшай. Мебелни свечай. Сафедаш 700 сомонай. Ана бо ҳастан бо мисол элеса чин амун свети дига боша. Меген мисол королевский дубина бо да дафтар ҳастай. Мисол светои необычный багати светҳо ҳаста. Ина королевский ду мисол одамое ки светои фасон мехоҳанд, ина ҳастанд. Ина ҳамаи намун схемаоша меоянд, ай пеш нигоҳ мекунем, подоконник, ламбироша, профилоша, ҳамаи чизоша қонуну қоидави вай мекунем, баъд ба боварӣ заказ мекунем. Ана ногуфта намонанд, ана ин шишаҳои сафед кади ин нархай. Шишаҳое ки бо уже кабуд шиду, ёд вишид, дига хел шид, во бо плюс мешаванд, добавид мешаванд нарх наво. Ана ин уплотнителош ҳамаш ба қувватан мақсад долго хизмат мекунанд. Ина ҳамаи дар нои профилош чизош, схемаош. Ина ба тамоми схема арка даркорай, чин намуд схема даркорайтон ба ҳамун хоси шумо мисол вай мекунем, тайёр мекунем. Бародаро, ана кафолати дар трезои пластикӣ мо 15 сола. 15 сол ба тамоми ҳами зард шидан, ханс шидан, ба тамоми чизош ҳами ҷавобгарем. 15 сол гарантия метем. Ана бо ҳастай профилои пастаракаш во 10 сол кафолат доранд. Бо ҳастай 6 сола кафолат ҳастай фақат да сафедош, да димсортош. Бародаро, фурнитураи турецкиян даронош мақсади хеле оҳанӣ. Ай фирмаи Fornax ай. Ана петлиош ҳамаш петлиои дверной. Дар трезада ҳамаш яхела. Дастаҳои зимни ледни режим дора ина. Ина хуби мекунӣ, ина ледни режим, зимни режим. Ҳамаш да мақсад вай мекунем. Не ки ё бо уже добавид меша вақти чӣ мекунӣ. Ана асосан худаш дар ҳамин даронаш ройгон фақат дастаи простой фақат зимни режим дорад. Тамом. Ана ё ледни зимни режим доранд, ё сари як гӯйшавак 65 сомон плюс мешавад. Ина бо як трезаи дига Лега. Ина якам положение хуй мешавад. Ина дуюм положение механизм. Ина бо маскини сетка. Ай 10 квадрат боло маскини сетка туф. Да ҳар як ҳами треза даронош ана вакуум меояд. Ана ба ҳам дору дора барои даронаш арақ накардан. Ҳами арақ накардан ки мисол
фақат проблема нашава дар нош арақ мекунав безеб мешава ҳамаш дору доранд мисол вакуум каги маска ҳама чи қонуну қоидавӣ мекунем стеклопакетан ҳамаш стеклопакет бо асаи се табақашам дар кор шава подзаказ мекунем як табақашам мекунем то се табақа шишара мекунем як табақа ду табақа се табақа любой навъи шишаҳош дар кор боша мешавад шишаҳои узбекиам ҳаст гулдор ана ё подзаказ не ки дертар тайёр мешаванд шишаҳо на рефлёни бигӯен шишаҳои зеркални кабуд шишаҳои ёдови хеле шишаҳои сиёҳи навбаромадао хеле чӣ мекунем ҳастай анаи профилои вая алюмин холодни алюмин не айдарай дар паҳмай не ки ё профил надоранд дар нош оҳан надоранд нарх навои ёш ана трезаш 600 сомон ана дараш 750 сомон анаи рамкашай анаи створкаи дириншай ғавсан неки ғавсан ба қувватан ҳамаш ёам 15 сол кафолат дорад ай фирмаи легаҳам ина бародаро подоконнико ҳастай подоконники тамоми размерш ҳастай ай 15 сар мешавад то 55 ҳастай бо ду тарафа каҷалашидагиай мисол ай балкону дарини хона ҳастай ку мисол ду тараф каҷалашидагиай ана ё падразмер мисол девор чанд қай боша ҳамон қадар мегирем ё ана квадрат ҳисоб намекунем фақат метр ҳисоб мекунем сафедош сар мешавад 55 сомон 60 сомон 70 сомон ҳамхе сар мешаванд мераванда ана бо асаи маскини сетка барои ҳамин трезора ай 10 квадрат ки боло кишид се маскини сетка туҳфа мешавад ана сетка худаш ана 110 сомон ай наружни ана бо ҳастай раздвижной маскини сетка ҳастай ҳастай внутренни маскини сетка ҳастай чанд мақсад ҳастай да светошам любой намудош ҳастай анаи подоконникоам ҳастай подоконник пластикӣ подоконники борики вай ҳастай мақсад ки дарунош ғавсай да ана бо ҳастай подоконникҳои кафелни подоконникҳо хелеам мезанем любой намудиш дар кор боша мақсад ҳастай анаи ҳозир ай ҳамин нарх сар мешаванд ё ай арзонтарак шай не ки сифатшон беҳтаринан ёам ҳамун дар дарини треза 15 сол кафолат дорам подоконник бе подоконникам заказ мегирем ба подоконникам заказ мегирем адресо ана мясокомбинатай ай пеши автосалони равон бари мактаби 18 мешавад ана ай дасти чап таксиҳои 33 мешавад бари таксиҳои 33 корхонаи мо номро 902 26 42 24 дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментаре нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат ватсап ҳама чи ҳастай инстаграмам дар кор боша мемонанд дар видео ҳастай мебинед телеграмда тамоми профилро мебинед ба боварӣ ба миён ай пеш заказ мекунед